تای خونه دیگه من استم در تای خونه تای یادت برور دیگه نکومن نمیابی مرا در تای خونه Да یادت هست ما مشتم دا تای ترزت با فکر میگفتی با همی придурок اومد گیتاره دا دستم نغز медиду чендагу натоиста оиста хуарат мара гуфти аз на Да ёдат ҳаст яким бор гап заде май пеши да пеши як ду омада наздиктар биши гуфти сарости май мара да ёдам мондай ҳамаи гапото охиро нигоҳта Да ёдат ҳаст яким бор дар оғӯши гарму Да ёдам ҳаст яким бор саато хурд сарм суҳбат да телефонай шав то саҳарра бераҳмона та бурдай дили мара рӯзое ки будем як ҷоя мисли муҷиза зиқ мешидем вақти мегуфтанд дунёра ду рӯза ишқи мо мегузара асрои асра намеша тамом ҳамаи ишқ буда назар муд Да тай хона дига ман нестам Да тай хона тай ёдат бару Айби ту айки пацана ҷамшкади ай замин сиёҳи дилда надидум ай гап зани тиё ки хато гиё хотираи падзаним ки даборат хондуму гӯш кадага сарзамин касе бепоянда мегуфта касе убит ҳамашон да салом ки даки ҷоя хитсон хонаги ёдон мехостам барои духтаршон принц отада салом в гӯша мара риц мастимул гирифтум раҳмат харибат омадум то ҷои сука сатарифу сад ғайбат бахшишай ҳам агари трек бедор кардак шрама мо ҷудои ҳам бас накардем ёд кардана нек бизан гитара бизан ки чашмош тарае дуруғ фоида надора дуруғ гӯи дарди сарай Да тай хона дига ман нестам Да тай хона та ёдат бару дига накома нами